Меоем ба сари суолҳое, ки дар пеши мананд. Хуб, савол доданд, ки оё ҳамаи пайғамбарон араб буданд? Бародарони азиз ва гиромӣ, моҳо аввалан адади пайғамбарҳоро намедонем, зеро Қуръон мегӯяд, ки мо баъзе аз пайғамбарҳоро барои шумо номҳошона гуфтем, аз ҳаёти онҳо огоҳтон кардем, вале баъзе аз онҳоро мо ба шумо қисса накардем. Зин лиҳоз, аввалан, бародарони азиз, адади паямбар аз назди Худованд то паямбари охирузамон ададаш маълум нест. Фақат чӣ миқдоре бошанд, чӣ чанд нафаре ки бошанд, мо ба ҳамаи онҳо имон дорем. Ҳамагӣ дар Қуръон 25 номи паямбар ёд шудааст. 25 паямбар. Боқӣ онҳоро Худо гуфт: оли ман барои шумо мақсад аз номи онҳову аз замони онҳо барои шумо огоҳ накардам. Вале чанд нафари ҳамин паямбарҳо араб буданд, мо ҳадисе ки саҳеҳ гӯем, аз Ибни Ҳиббон, аз ба ривояти ҳазрати Абизари Ғифорӣ меояд, мегӯяд, чор нафар буданд. Яъне чор нафаре аз ҳамин паямбарҳо инҳо аз зумра бигем ё аз яъне миллати араб буданд. Яке ҳазрати Ҳуд, яке ҳазрати Солеҳ, яке ҳазрати Шуайб, яке ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Дигар ҳадисҳо ҳам омадааст, панҷум нафаршам гирифтанд, ки номи ҳазрати Исмоил алайҳиссалом гуфтанд, ин ҳам аз зумраи арабҳо буд. Аз ин лиҳоз, ин ҳадисе ки мақсад ман дар аввал барои шумо хондам, ки панҷ чор нафар инҳо араб буд, агарчанде ки дар панҷумаш гӯем ҳазрати Исмоилам ихтилофҳо ҳаст, вале анамин ҳазрати Ҳуд, ҳазрати Солеҳ, ҳазрати Шуайб ва ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам инҳо миллатшон араб буданд. Дигар боқимондаи инҳо аз ҳамон гӯем Бани Исроил буданд, яъне аз миллати яҳуд буданд. Суоли дигар: ду шахсе гуноҳ ё зино мекунанд, яке аз онҳо пеши Худованд тавба кунад, Худованд агар бахшад, дар ин ҳолат гуноҳи шахси дуюмам бахшида мешавад ё на? Агар ду одам якҷо ҳар гуноҳеро ки карданд, ҳар маъсиятеро ки анҷом доданд, агар якеш тавба кард, ҳамун гуноҳи якеш бахшида мешавад. Барои ҳар як нафар бин, ман аз ҷониби як кас дигар ибодат кунам, ибодати ман қабул намешавад. Аз ҷониби як одами дигар агар тавба кунам, ин тавбаи маро Худованд қабул намекунад. Ҳар як инсон бояд аз ҷониби худаш тавба кунад, ҳар як инсон аз ҷониби худаш бояд ибодат кунад. Барои ҳамин ин нафарҳое ки ду касе ки мубталои гуноҳ шиданд, ҳар кадомшон бояд алоҳида алоҳида тавба ба сӯи Аллоҳ кунанд. Сеюм, дигар саволе ки омадааст: дар вақти саҷда пойҳо бо ҳам часпида бошанд ё на? Зарурат надорад, ки шумо вақте ба саҷда мерен, дар ҳолати саҷда бояд пойҳои шумо часпида бошад. Яъне шумо вақте ки рафтен, шумо медонед, ки дар ҳолати дар қиём истоданмон, росто истоданмон, пойҳои мову шумо мувофиқи мазҳабмон бояд чор ангушт бошад. Агар дар чор ангушт ягон ҳараҷе пайдо шид, бигзор як ваҷаб бошад, мисли қавли ҳазрати имом Шофиӣ, як ваҷаб бошад. Дар як ваҷаб, яъне одам, бародари азиз, яъне ҳеҷ вақт ҳараҷ нест, на аз ҷиҳати, мисол бигем, масофаи наздик буданаш, на аз ҷиҳати, мисол, кушодиш. Ва ина ҳазрати имом Абу Ҳанифа ҳамин чор ангушта аз зумраи ибодате шуморидааст, ки яъне дар ӯ хушӯъ, анамон хушӯъ, анамон шикастагӣ, ана ҳамон тазарруъро мега, анамон ҳолате ки қадамҳо байниш чор ангушт зиёд набошад. Оли шумо дар пеши як одам вақте файродат мекунад, ростат мекунад, сиёсатат мекунад, баъзеҳо поатона, мақсад, қариб ягон 70-80 сантиметр кушод мемонӣ, дар пеши ҳамон одам ҳамин хел монда метавонӣ? Барои ҳамин мазҳаби худмон, бародарони азиз ва гиромӣ, ки ҳаминро муайян кардааст, шумо ҳамун хел гузоред. Ва вақте ки дар, мақсад, саҷдаам ки рафтем, бояд ҳамон, бигем, сарҳои ангуштои потон дар замин часпидагӣ бошад, яъне вая бояд дигар начаспон. Баъзе одамо мечаспонанд, баъзе одамо аз замин мебардоранаш. Аз замин бардоштан дар кор нест. Ҳамун мувофиқи масофае ки гуфтам, чор ангушт, ҳамун миқдор дар замин меқапен, бо нуки ангуштотон, мисол, саҷдатонро мекунед.